дар кори форуми байналмилалии сармоягузорӣ содироти Хатлон Инвест ки аввалин ҳамоиш дар вилояти Хатлон мебошад ва намоишгоҳи Боғтарфот 2024, раиси вилояти Хатлон Давлаталӣ Саид, муовини сарвазири мамлакат Усмоналӣ Усмонзода, беш аз 400 нафар намояндагони корпусҳои дипломатӣ, доираи васеи соҳибкорону сармоягузорони ватанию хориҷӣ ширкат варзиданд. раиси вилояти Хатлон Давлаталӣ Саид зимни ифтитоҳи кори форум изҳори итминон кард ки форуми имрӯза ҷиҳати муколама, баррасӣ ва дарёфти роҳҳои ҳамкориҳои мутақобилан судманд имконияти мусоид фароҳам оварда, дар тавсеяи муносибатҳои иқтисодӣ, тиҷоратӣ ва ҷалби сармоя дар бунёди иқтидорҳои сесолӣ, рушди содироти маҳсулоти хушсифати экологӣ ва барвақтии тару тозаи табиӣ сармгузор мебошад. ҳамчунин намоишгоҳи Боғтарфот доир гардид ки дар он дастовардҳои соҳаи кишоварзӣ ва саноатии хӯроквории вилояти Хатлон муаррифӣ карда шуданд. васеъ кардани ҷуғрофияи ҳамкориҳои мутақобилан судманд, истеҳсолӣ дар самти ҳамкориҳои байниминтақавӣ бо кишварҳои дуруназдик барои мо ҳамчун ҳадафи стратегӣ муайян карда шудааст. бояд қайд кард ки ҳадаф аз гузарондани форумҳои мазкур ин пеш аз ҳама таъмини пурраи дастуру супоришҳои роҳбарияти олии кишвар дар самти рушди содирот, ҷалби сармояи хориҷӣ ва сармояи ватанӣ буда, имрӯз дар ин форум зиёда аз 750 нафар меҳмонон, шарикони рушд аз хориҷ дур ва наздик ва инчунин аз давлатҳои Россия, Афғонистон, Покистон даъват шудаанд. бояд қайд кард ки ин форум имкон медиҳад бори дигар ширкатҳои вилояти Хатлон, инчунин берун аз вилояти Хатлон бо имконияти гузарондани ин гуна форумҳо дар майдони бастани шартномаҳои дутарафа ва дар оянда содирот намудани маҳсулоти кишоварзӣ ва маҳсулоти саноатӣ ба давлатҳои хориҷ дур ва наздик имкониятҳо фароҳам оварда шуд. илова бар ин, қисмати расмии ифтитоҳи форум дар мулоқоту музокироти имрӯза мавзӯъҳои рӯзмарраи иқтисодии рақамӣ, энергияи сабз, истеҳсоли маҳсулоти органикӣ ва сармоягузорӣ дар тамоми бахшҳои энергетика, саноат, сохтмон, нақлиёт, кишоварзӣ, савдо ва фанновариҳои технологӣ мавқеи афзалиёнокро касб намуданд. самти дигари муҳими ҳамкориҳои мутақобилан судманди тиҷоратию иқтисодӣ ин пеш аз ҳама таъсиси корхонаҳои муштарак барои истеҳсоли маҳсулоти тайёри дорои арзишҳои баланди иловашуда арзёбӣ мегардад ки талабот ба он ҳам дар дохили бозорҳои минтақа ва берун аз он баланд мебошад, афзуд раиси вилояти Хатлон. таи солҳои охир ба мақсади мутобиқ намудани санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ ба стандартҳои байналмилалӣ, фазои ҳуқуқии соҳибкорӣ ва сармоягузорӣ боз ҳам тақвият бахшида шуд. ҳамчунин ба талаботи байналмилалии мутобиқ намудани заминаҳои меъёрии ҳуқуқии ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти ба қайдгирии соҳибкорӣ идома дорад. дар ин раванд ҷорӣ шудани технологияҳои рақамию равзанаҳои ба қайдгирии электронӣ шахсони ҳуқуқии фаъолияти соҳибкоронро содда намуда, ҳифзи ҳуқуқи онҳоро тақвият мебахшад. дар назар аст ки дар рафти форум беш аз 30 қарору созишномаҳои ҳамкорӣ бо маблағи зиёда аз 500 миллион сомонӣ ба имзо расонида шавад. набиҷони Сайдаброр, Абдулло Риёев, рӯзномаи Хатлон. Ташаккури зиёд, муҳтарам раис.